дар толори хурди кохи фарҳангӣ шаҳри Панҷакен санаи 19 июли соли равон нишасти матбуотӣ раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода бо иштироки муовинони раиси шаҳри Панҷакен, роҳбарони воҳидҳои сохторӣ, шӯъбаю бахшҳои мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен ва дигар масъулин баргузор шуд. дар оғози нишасти матбуотӣ раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода дар бораи натиҷаҳои ҷамъбасти рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии шаҳри Панҷакен дар нимсолаи аввали соли 2021 маълумоти муфассал дод ва ҳамзамон таъкид намуд, ки барои хабарнигорон дар ин бора маводи иттилоотӣ дастрас шудааст. дар оғози нишасти матбуотӣ хабарнигорон нахуст дар бораи иҷрои як қатор саволу дархостҳо ва пешниҳодоти хиш, ки дар нишасти матбуотии раиси шаҳр ҳанӯз оид ба ҷамъбасти соли 2020 пешниҳод шуда буд, пурсон гардиданд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода иттилоъ дод, ки нисбати он саволу дархостҳое ки хабарнигорон ба мо матраҳ карда буданд, мо аз рӯи имкониятҳои мавҷуда тадбирҳои мушаххасро амалӣ намудем. дар ин раванд ба масъалаи беҳтар намудани таъмини оби нӯшокӣ дар шаҳри Панҷакен, татбиқи лоиҳаи он, бунёди роҳи оҳани Самарқанд Панҷакен ва дигар иншооти муҳим раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода иттилоъ дод, ки ин масъалаҳо дар доираи ҳамкориҳои байни ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бомарон идома доранд ва албатта дар муҳлатҳои пешбинишуда корҳои асосӣ оғоз меёбанд. хабарнигорон ба раиси шаҳри Панҷакен дар бораи бунёди тогзорҳои нав, ташкили корхонаҳои муштарак бо ҷумҳурии Ӯзбекистон, истифодаи оқилонаи обу замин, аз ҷумла идома додани бунёди канали Халифа Ҳасан барои сокинони як қисм деҳаҳои ҷамъиятҳои деҳоти Халифа Ҳасан, Чинор ва Сараз низ пурсон гардида аз раиси шаҳр ва дигар масъулин ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. дар нишасти матбуотӣ хабарнигорон пиромуни сари вақт мавриди истифода қарор додани бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47-уми шаҳри Панҷакен, баррасии арзу муроҷиати шаҳрвандон дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен, дигар ташкилоту идораҳо пурсон гардида аз раиси шаҳр муҳтарам Абдухолиқ Холиқзода дар ин бора ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. дар нишасти матбуотӣ хабарнигорон дар бораи ислоҳ нашудани камбудиҳо дар бозори марказӣ, нарасидани кадҳо дар як қатор соҳаҳои хоҷагии халқ, маҳдуд шудани фаъолияти соҳибкорӣ, фаъолияти нокифояи як қатор корхонаҳои саноатӣ ба истиснои корхонаи муштараки Зарафшон ва дигар масъалаҳои шаҳрдорӣ саволҳо дода ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. дар нишасти матбуотӣ аз тарафи хабарнигорон ба раиси шаҳр дар бораи боз ҳам фаъол намудани сомонаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен, ташкили нишастҳои матбуотӣ дар дигар соҳаҳои хоҷагии халқ, тақсими заминҳои назди ҳавлигӣ барои оилаҳои камбизоат ва ниёзманд, пешгирии марги модару кӯдак, гузоштани курсиҳо дар кӯчаҳои марказӣ, насби қуттиҳои партоӣ ва дигар масъалаҳои ба шаҳру шаҳрдорӣ алоқаманд саволҳои хешро пешниҳод карда аз тарафи раиси шаҳр ва дигар масъулин вобаста ба саволҳои матраҳ гардида ҷавобҳои мушаххас дода шуд. дар нишасти матбуотӣ пиромуни чарондани чорво дар хиёбону кӯчаҳои марказии шаҳри Панҷакен ба талаботи имрӯза мутобиқ намудани фаъолияти боғҳои истироҳатию фароғатӣ ва
сабаби ба дастаи зарафшон гузоштани номи дастаи сараз ва ҳамзамон пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ, роҳ надодан ба савдои ғайрирасмӣ дар кӯчаҳои марказӣ, ба тартиб даровардани ҳаракати нақлиёт дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29-уми шаҳри Панҷакен дар маҷмӯъ кӯчаи ба номи Шамсиддини Шоҳин ва дигар масъалаҳое ки имрӯз ҷомеаро ба изтироб овардааст, саволу дархостҳои хешро пешниҳод намуда аз раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ва дигар масъулин ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. раиси шаҳр вобаста ба пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ, махсусан воситати корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ баландбардоштани маърифати тиббии шаҳрвандон супориш дод ки бояд аз тарафи роҳбарияти беморхонаи марказии шаҳри Панҷакен бо иштироки хабарнигорон нишасти матбуотии алоҳида баргузор карда шавад. дар хотимаи нишасти матбуотӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бори дигар изҳор дошт ки барои мо кормандони воситаҳои ахбори омма як нерӯи созанда ва ҳамзамон шарики боэътимод ба шумор мераванд. мо умед бар он мекунем ки дар ҳамкориву ҳамбастагӣ бо хабарнигорон барои рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Панҷакен инъикоси беҳтарин дастовардҳо ва омодагӣ ба таҷлили бошукӯҳи ҷашни фархондаи 30-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба муваффақиятҳои калон ноил хоҳем шуд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода, Исмоил Холов, Шоҳҳусайн Солиҳов, Хайём Ҷураев аз толори хурдӣ кохи фарҳанги шаҳри Панҷакен.